салом алайкум духтаракое ки хушругира нағз мебинед. Королевский бархат якум сорт регал. Зиёда ай 20 ранг дора. Рангоша мемонем марҳамат рангоша бинед. фарқияти аднатонира айдига аднатониҳо дар шумо мефаҳмонем. Якум фарқият лавош полоскаи ғафси симдор аст. Дуюм фарқият материалаш мулоимак, намерӯша, намедара, пад намегирад. ҳамеша сифатҳои беҳтаринро бо нархҳои дастрас барои шумо пешниҳод менамоем. интихоб аз шумо, хизматрасонӣ аз мо.